Дар мо ҳамин ягонагӣ нест, муттаҳидӣ нест, бародар, муттаҳидӣ нестай, ё ки тарсу шидагиянд баъзешон. Воқеан ҳам барномаҳои фарҳангӣ, маишӣ дар Федератсияи Русия барои тоҷикҳо кам аст. Бо сафоратҳо мушкил доранд, бо консулгарӣ мушкил доранд, он қадар эътиқоду умед ба сафорату консулгарӣ надоранд. Аммо худи мардум бояд чӣ кор кунанд, касое ки дар Русия зиндагӣ мекунанд, аз он ҷумла? Агар ман ҳамин фикри шахсӣ хидмат бигӯм, ман чира манзур назар кардам, чира дарк кардам, бародар, дар мардуми мо тоҷикҳо, агар ки бигирем нисбати дигар диаспораҳое ки дар Русия ҳастанд, ба монанди арманиҳову озарбойҷониҳову баъд қазоқу қирғизу дигар, дар мо ҳамин ягонагӣ нест, муттаҳидӣ нест, бародар, муттаҳидӣ нестай, ё ки тарсу шидагиянд баъзешон, баъзешон ана чӣ мегӯянд, ҳамун халатное отношение, чӣ мешавад тоҷикӣ, ҳамун бисёр вай доранд. Бале, бале, як муносибати сардона ба ҳамдигар доранд, дастгирӣ нест байни ҳамдигар аксар як вақт. Бале, дуруст аст, ки як кас як маъюб мешавад, як кас ҷаноза мебаранд, як кас як маита ирсол мекунанд ба ватан, дар ин ҳолатҳо ҳастанд, як ҷамъ мекунанд, равона мекунанд. Бо масъалаҳои ҷиддӣ ҳаст, ки мисол дар ҳамин Русия бояд ки муттаҳид шаванду мақсад ки дастгирӣ кунанд ҳамдигарро. Ман ҳамина назар нагирифтам, нестам, хеле мушкил ҳамия ба фикри ман. Бале, бале, мушкил дар ҳамия. Яъне ки дар Русия то алон, ман соли 2014 будам, он чизере ки ман дар соли 2014-15 мушоҳида кардам дар Федератсияи Русия ин аст, ки масалан ман ба шаъну шарафи касе намехоҳам расидан, масалан кулобӣ бо кулобӣ кор мекунад, ҳисорӣ бо ҳисорӣ кор мекунад, чӣ бигӯм, ванҷӣ бо ванҷӣ кор мекунад, мардуми масалан Хуҷанд бо хуҷандӣ кор мекунад. Яъне ки дар ҳамон ҳудуди, дар ҳамон ҳадди қавмӣ мондагӣ аксарияти. Бале, дуруст, бародар, ҳаста, ҳаста, ҳаста. То алон ҳам ҳаст ин чиз? Барои он замон. Бале, дуруст қайд кардӣ, бародарҷон. Бародарони бадахшонӣ давраи худро доранд, бародарони суғдӣ круги худро доранд, ана Кӯлобу Қурғану Панҷу, ман аҳамият додам, ки ҳатто аз як деҳа ҳастанд, дар як ҷо 50-60 дар як деҳа кор мекунанд. Барои чӣ хел бигем, ҳамон вақте ки як одам дар як ҷо кор медрояд, бисёртар ҳамун минтақаи маҳалли худша одаморо файрод мекунад. Ин это нормал, ин нормал, ин ягон ҷои вайш нест, ин қавмӣ нест ҳатто. Мақсад ки ман намедонам кира файрод кунам, одамое ки надорам боварӣ, ман файрод мекунам ҳамун минтақае ки ҳамун маҳалле ки ман зиндагӣ кардам мешиносам, ҳамин хеле ба ҳамин сабаб меоранд. Не ки дар оно дар фикрашон қавмгароӣ нест, ин нормале, ин ягон ҷои вай надорад. Лекин ҳастай ҷое ки бале, бародарони бадахшонӣ отдельно кор мекунанд, бародарони суғдӣ отдельно кор мекунанд, ҷудо ҷудо, ана дар бригадаҳошон ҳатто як шахс, як бародар аз Кӯлобам нестай, аз дигару дигар ҷош нест. Масалан, ҳам хеле ҳастаю ин мумкин ки ҳамун як менталитети қавмгароӣ бошад, мумкин як мафкура, як фаҳмиши ҳам хеле бошад. Аки мо гунаҳгор намегӯем, гуфти худ ки мо ягон касе нафса намерасем. Ташаккури зиёд, бародар. Яъне ки ҳамон мавзӯи қавмиро мо бояд сари ҳамин мавзӯи қавмӣ чӣ коре бикунем? Яъне ки мо бояд ҳамин қавмпарастиро ва ҳамин ки масалан он чизе ки гуфтем, бародарои Бадахшон бо Бадахшон, ман фикр мекунам, ки оҳиста оҳиста як раванде пайдо шудааст дар мо, ки бо ҳам омадани вилоятҳову ноҳияҳову, яъне ки анбӯҳи мардум оҳиста оҳиста дар як соли охир аллакай ба назар мерасад, ки мардум бо ҳам наздик омадистанд ва худо кунад, ки чунин шава. Мардум дигар мо ба қавм, ба кӯлобию ба бадахшонию ба суғдию намедонам ба чӣ тақсим нашем, мо ба тоҷик тақсим шем, яъне ки мо тоҷикем ва дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунем ва ҳар як тоҷикистоние ки дар ҳар куҷои Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, барои мо азиз боша, чӣ худаш, чӣ ҷонаш, чӣ обрӯш, чӣ ҳайсияташ, чӣ номусаш, чӣ ҳар чизеш ки боша, барои мо азиз боша. Бо умеди ин ки ба ин рӯзорам бирасем ва иншоалло ки мерасем ба ин рӯзорам. Ва бародар Абдулло, як суол аз мавзӯъ берун шуморо битем. Шумо касе ҳастед, ки дар фазо, дар барномаҳои гурӯҳҳои оппозитсионие, ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, баъзе нуқтаи назартона мегӯед. Оё шумо як Шумо ҳам худтона як мухолиф ё ин ки як оппозитсионер мешуморед, ё ин ки чӣ кор мекунед, яъне манзури ма дар чунин аудиторияҳои сиёсӣ? Бале, бародар, дар бале, бале, дар барномаҳои лайфӣ ҳамо ҳаракатҳои сиёсие, ки дар хориҷи кишвар ҳастанд, қарор доранд ва фаъолият мекунанд, агарчанде ки онҳо дар Тоҷикистон маҳрум, мамнӯъ эълон шудагианд, мо иштирок мекунем. Бале, мо як мавқеи нейтралиро мегирем. Дар унҷа он площадкае ҳаста, ки унҷа озод аст сухан гуфтан. Чӣ хеле ки бо шумо суҳбат мекунем, дар унҷа суҳбат мекунем. Дар унҷа шумо назар карда бошед, дар унҷа шаҳрвандоне ҳастанд, ки аз дохили ҷумҳурӣ гап мезананд, фикру андешаи худшона, агар ки розӣ набошанд, эътироз баён мекунанд, агар ки розӣ бошанд, мегӯянд, ки хайр, қабуле. Яъне ки ӯ ҳозир фазои маҷозӣ ин як фазои шудагӣ аст, ки ин ихтиёрист, бародар. Ту фикру андешаи худро мебуроӣ, дар куҷое агар ки дошта бошӣ, мегӯӣ. Бале, мо мебуроем, гап мезанем, сухангӯӣ мекунем. Ана азбаски телевизиони Тоҷикистон ягон барномаи ҳамин хеле надорад, ки аз муҳоҷират равшанӣ бигирад, биёяд, аз муҳоҷират муҳоҷирон як хабар бигирад, ҳолу авҳоли онҳоро хабар диҳад. Агарчанде ки солҳои пеш буданд, як 3-4 сол пеш телевизионҳои Тоҷикистон омада, аз Русия, аз ҳаёти муҳоҷирон хабардор мешиданд. Чанд соли охир мо дарк кардем, ки назар кардем, ки дигар ин барномаҳо аз байн рафт. Мо маҷбурем, ки дигар барномаҳо баромада сухан бигӯем ва аз вазъияти муҳоҷират гап занем. Маҷбурем. Агар телевизионҳои давлатӣ биёянду ҳамин алтернативаи ҳамин оппозитсиона бигиранд, худшон аз муҳоҷират сухангӯӣ кунанд, марҳамат, мо мебурем, бо дар телевизиони давлатӣ сухан мегӯем. Мо нейтральный позиция, мо сухан мегӯем дар байн. Ин тараф ҳам гӯш мекунем, ӯ тараф ҳам гӯш мекунем, хулосаи худро мебарорем, бародар. Яъне ки шумо дар хусуси шумо танҳо ва танҳо мавқееро, ки шумо дар хусуси мавқееро, ки шумо фикр мекунед, ки дуруст аст, ба ҳар воситаву василаеро, ки пайдо мекунед, шумо онро мерасонед ба мардум. Ин танҳо васила аст, посредство, васила аст, воситае, ки мо истифода мебарем. Онҳо дар кадом мавқеи сиёсӣ қарор доранд ва кадом мавқеи динӣ қарор доранд, мумкин ки мо бо онҳо ана мувофиқ нағалтем, аммо мо бо онҳо чизе надорем, яъне ки зиддият надорем. Агар чанде ки мо дар мавқеи сиёсӣ онҳоро дастгирӣ накунем, дар мавқеи динӣ дастгирӣ накунем, фаҳмиши мо ду тараф равад, мо бо онҳо душманӣ ҳам надорем. Ва танҳо дар чӣ хел шумо қайд кардем, васила интихоб карда, мо дар он ҷа баромада суҳбат мекунем ва сухан мекунем. Ташаккури зиёд, бародар. Раванди муҳоҷиратера ки хоб, ин суола ман ба хотири он додам, ки тамошобинам бифаҳмад, ки шумо чӣ мавқеъ дорем. Воқеан ҳам баъзе вақт мебинем шуморо дар ҳамон эфирҳои гурӯҳҳои мухталифи сиёсӣ, ки дар он ҷое ки ман худмам иштирок мекунам. Ва ман ҳамчунин як фикр дорам, ки барои ибрози андеша инсон набояд ҳатман дар ягон позитсия боша ё ки аъзои ягон гурӯҳ боша, ки фикрша бига. Ва аз ҳама мушкилии калони морам ҳамин аст, мутаассифона, ки вақте даъват мекунин касоеро, аксарията ман даъват кардам, биён дар барномаи ман иштирок кунанд, як суҳбате дошта бошем дар як баъзе мавзӯъҳоеро, ки ман тасмим мегирам ва пешниҳод равон мекунам, онҳо дар палаи тарозу мемонанд ва аз нигоҳи ин фикр мекунанд, ки о, ин як мухолиф аст. Мо мухолиф нестем, мо ислоҳ мехоҳем. Ман шахсан мехоҳам, ки баъзе нуқтаҳоеро, ки масалан ман дар борашон гап мезанам, мехоҳам ислоҳ шаванд. Ҳечи дигар, на мансаб, на вазифа, на ягон пул, на обрӯ, на ҳайсият. Ман аслан, фикри шахсии ман, ҳечи намехоҳам, фақат фикри худ ман мебурам, мегум, чӣ хеле ки шумо гуфтем. Раванди муҳоҷират агар чунин рафтан бигира, бародар, агар дар Тоҷикистон вазъияти иқтисодӣ хуб нашавад, агар корхонаҳои саноатӣ пайдо нашаванд, агар яъне ки муҳоҷират ба Русия рӯз то рӯз, ҳафта ба ҳафта, соат ба соат, дидестем, ки шумо чӣ хеле қайд кардем, зиёд шудааст, агар зиёд шудан бигирад, чӣ мешавад ба фикри шумо? Акнун ин як масъалаи сиёсӣ мешавад, ки пешгӯӣ кардани ин як мутахассиси бояд, ки сиёсидон бояд ин савол ҷавоб диҳад. Ман ҳамин мефаҳмам, ки бугум, ки мисол нигоҳ кунед, ки ҳар соле 70 000 шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро мегирад. 70 000. Акун нигоҳ кунед, дар 10 сол 700 000 тоҷик шаҳрванди Русия мешавад дар 10 соли охир. Ака, аз ин ҷа бармеояд, ки, бародар, оқибатша ман намедонам, чӣ мешавад. Дар ҳақиқат, ки шаҳрвандо тарки ватан мекунанд ва дар ватан хориҷа, хориҷӣ меояд, баъд унҷо ба мисол кадр мешаваду истеҳсолу ҳама чиро, иқтисод дар таҳти дасти хориҷа мешавад. Барои ҳамин, вақте ки ҷавоно агар ки илм омӯхтану кадр шидану ихтисосманд, мутахассис шидан, дар он ҳолат мо худмон давлати худмона, мисоли гап, ки иқтисодша мебардорем, фарҳангша ва дину ва сиёсату ва дигар ҳолатҳоша, не, иҷтимоу ва ғайра. Ташаккури зиёд, бародар Абдулло, ва ташаккури зиёд, ин ки омадем, дар барномаи мо иштирок кардем ва даъвати мана рад накардем. Бародар, як ҷаҳон ташаккур. Ман як чунин як тасмим гирифтагим, ки дар хусуси муҳоҷиратера, ки мавзӯъеро, ки шумо гирифтем ва дар хусусшон суҳбат кардем, ва барномаи пешимон бо яке аз тоҷикҳои муқимии Амрико дар хусуси масоили хубиҳои муҳоҷират буд. Ва ман мехоҳам ки чикор, чӣ мехоҳам аслан, дар барнома дошта бошем ва ҳамаи мавқеъҳоро ва ҳамаи фикрҳоро бо ҳам боз як рӯзи дигар биёрем дар эфир. Яке аз Амрико, шумо аз инҷо, як касе аз Ҷопон, касе аз хубӣ ва бадии муҳоҷират як суҳбате дошта бошем. Ташаккури зиёд, бародар Абдулло, ба ин ки шумо даъвати моро пазируфтем бори дигар. Ва дар охир ягон гуфтанӣ дошта бошем, бародар Абдулло, марҳамат, гуфтанитона биген ва мо ҷамъбаст мекунем. Бародар, ташаккур, саломат бошӣ, бародар, барои мавқеъ гирифтаатон. Бародар, шумо бисёр қайд кардем, ки мо на ба мисоли гап, мо на ба ин тарафашу, на ба ин тараф кор надорем. Мо мехоҳем, ки, яъне ки, фикри фикру андешаҳои озод бошад. Ин бисёр фикри хуб аст, бародар. Ман муроҷиат мекунам ба ҷавоно, махсусан ба ҷавоное, ки мехоҳанд як фикри худро ва андешаву озодии баёнро бикунанд, бисёр дар барномаҳои шумо биёянд, иштирок кунанд. Инҷа ягон каса дор намекашанд, яъне ки агар ки ба кӯчагӣ гирем, биёянд, таҷриба гиранд ва гуфторшон ва сухангӯишон ва мафкурашона дар фазои интернетӣ, яъне ки озод сухан, озод сухангӯиро ёд бигиранд ва бисёртар ҷалб кунед шумо ҷавононро ба гуфтугӯи рӯбарӯи суҳбати иҷтимоӣ ва ғайра ва ғайр дигар мавзӯъҳо. Бародар, бисёр фикри хубе, бародарҷон.